Салом алейкум духтаро, ҳама каса созаи хубен. Духтаро иҷада пастели одна спалка ҳай, курпаам одна спалка ҳай. Арча барои духтарчам заказ кардагиам. Ҳозир нишон метиҳам. Ай пешки чӣ хали ай. Пешай нишон додан духтаро. Ядо комментария да вай мекунам. Видеои динанги да навистиян вай мекуне музика мемонӣ гуфта. Духтар омад пешимда гудакон буд. Видео кардагиам овозои гудакон меоя. Ба ҳамин хотир ман дар видеоҳо музика мемонам. Дар видеое ки худам вай кардагим, камера кардаги гал задагим, ман ба ҳамин хотир мемонам. Ба ман худам медонам ки чӣ гуфтаистам. Ман да маълимагӣ накунем бисёр. Худам медонам чӣ кор кардан ма духтаро. Баъзе да дахл дора, ҳама да дахл надора. Ба аяти дигараш бо фиқати клиентот грубо рафтор мекунӣ чи. Клиентои ман уже медонанд ки ман чӣ хали рафтор мекунам қачон. Одамое ки ман бор заказ мекунам, бор мегиранд, медонанд уже характери мара. Ман ҳозир ютуб дайнана недавна реклама кардистам. А так ман 2 сол мешавад ина ирӯзпага ки ман интернет магазин дорам. Фақат интернет магазин хеле бора пешакӣ намеёрам да хонам хора ва ба остоса аялавж буфурӯшам. Ман предзаказ, предоплата хати заказа қабул мекунам, бори клиента меёрам, доставка мекунам. духтаро баъд ҳамон видео ман гуфтагим ки вай кунен да WhatsApp нависен, занг назанен да WhatsApp. Ман ай настройка WhatsApp киштагим, номеро бегона мада занг задан наметона. Ба ҳамон хотир духтаро фақат бинависен ё ки голосрой кунен. Ман ҳатман шумо да ҷавоб метиҳам. духтаро ина ҳозир яка нишон метиҳам. Баъд одна спалка ба чиз ба духтарчама заказ кардагим. Мерем каситора чай хеле ранги детскиша заказ кардагим. Пешбо наброрумша ина материалаш тахтаги амаи курпай ира двух спалкашам ҳастай. Ман одна спалкаша заказ кардагим. духтаро неҷада болиштоам. ҳозир болиштора нишон метиҳам. видеом дуру дарози баъд шуд. дар видеои дигаре чиро нишон метиҳам. ира кушон ина духтаро ай пеш ина материалаш камтар хира омадистай. дар видеом хира омадистай чӣ хеле омадистай. простин шай и вайш пододеяльникаш и вайшай болишташ молочкай болишт. тарафаш хеле зарча, тарафаш не сторача. простин шай намхе духтаро номероро дар рӯи экран мемонам. дар кор бошад заказ кунем. дар светков ягонамо сураташон бисёрам. ина хеле сураташ расветкои одна спалков беҳад бисёрам. духтаро дар WhatsApp рой мекунам то на ина размерош.